нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. Доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. Табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. Ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, мо дар видеои имрӯзамон як дутасета ахбороти наве ки ба шумо пешниҳод карданем, то охири навор тамошо кунен ва аз хабарҳои нав шуморам огоҳ бошен. аввалин хабар оиди вазорати меҳнат барои муҳоҷирон ҷойи кор меёбад ва мушкилашонро ҳал мекунад. вазорати меҳнат ва муҳоҷирати Тоҷикистон дар Москав ба тоҷикони корафтода кӯмаки ҳуқуқӣ пешниҳод мекунад. яъне ки вазорати меҳнат ва муҳоҷирати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия шаҳри Москав қарор дошта барои корафтодагони тоҷикое ки дар Москав қарор доранд кӯмак мекунанд, яъне ки ба ҷои кор таъмин мекунад. намояндагии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои муҳоҷирони тоҷик телефони боварӣ роҳандозӣ кард. гуфта мешавад ки ташаббус ба хотири мусоидат ба ҳалли мушкилоти муҳоҷирони корӣ, сари вақт бартараф намудани мушкилоти онҳо, қабули дархости шифоӣ, расонидани ёрии ҳуқуқӣ роҳандозӣ карда шудааст. телефони боварӣ аз соати 9 субҳ то соати 18:00 ба вақти Москав кор ва фаъолият мекунад. яъне рақамҳое ки мондагиянд, касое ки муроҷиат мекунанд аз соати 9 метавонед занг бизанед то соати 6 бегаҳ ва чӣ саволе ки дорен, чӣ мушкилие ки дорен, вазорати меҳнати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия ба ӯҳда гирифтагие ки мушкилии муҳоҷирора ҳал ва фасл мекунанд. ба дархостҳои муҳоҷирони меҳнатӣ мутахассисони соҳа дар чанд бахш посух медиҳанд. муҳоҷирон тавассути рақамҳои 7 495 96 79 844 метавонанд муроҷиат кунанд. яъне рақамҳое ки мо ба шумор гирифтем, айни ҳол ба ҳамин рақамҳо метавонед ки занг бизанед ва агар ягон мушкилӣ дошта бошед, мушкилии шуморо кортона буд мекунанд. ахбороти дигар оиди маълум шуд ки изи ангушти кадом муҳоҷирон дар Федератсияи Россия гирифта намешавад. дорухонаи шифофармо то 31 декабр тахфиф эълон намуд. доруҳои табиӣ барои шумо, эпимедиум паста барои хунукиҳои бадан, равғани гули садбарг барои гардиши хунро хуб кардан ва нес кардани дарди сар, инчунин доруҳо барои простатит ва доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат намоед. дар Федератсияи Россия вақте ки документация турӣ мекунен, ҳолатҳое ҳастае ки отпечатки палса меспорен, яъне изи ангушт меспорен ва мо дар ҳамин маврид озӣ суҳбат мекунем ки кадом муҳоҷирон бояд наспора намира. аз 29 декабр гирифтани изи ангушт барои шаҳрвандони хориҷӣ дар Русия ҳатмӣ мешавад. дар Русия бархе аз тоифаҳои муҳоҷирон аз гирифтани изи ангушт ва аксбардории ҳатмӣ озод хоҳанд шуд. дар ин бора бо такя ба вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия хабар доданд. ҳамин тариқ шаҳрвандони Беларусия ва хориҷиёни то 6 сола аз ин тартиб озоданд. илова бар ин дипломатҳо, кормандон ва ҳайатҳои маъмурию техникӣ, низомӣ, намояндагони тиҷоратӣ ва дигар мақоми давлатии кишварҳо аз гирифтани изи ангушт ва аксбардорӣ озод карда мешаванд. яъне кӯдакҳои то синни 6 сола аввалан аз аксбардорӣ ва гирифтани изи ангушт озод мебошанд ва ғайри кӯдакҳои то 6 сола, кормандое ки мо айни ҳол ном гирифтем, ин шахсиятҳоро ҳам аз супоридани изи ангушт озод мебошанд. ва гуфта мешавад ки шурӯъ карда аз 29 декабр муҳоҷирони корӣ ва шаҳрвандони кишварҳои дигар ки ба муддати беш аз 90 рӯз вориди ин кишвар мешаванд, бояд ҳатман изи ангушт ва аксбардорӣ карда шавад. яъне шахсиятҳое ки ба мақсади кору фаъолият меоянд, зиёда 90 рӯз истоданианд дар Россия, ӯ касо бояд ҳатман изи ангушт биспоранд ё ки аксбардорӣ кунанд. чӣ хел маълум мекунанд ки зиёда 90 рӯз меистен ё ки не? шумо агар 90 рӯз кам истоданӣ бошед дар Россия, мигратсиони картатонда
гости менависонен хитон, яъне ки аз 90 рӯз зиёд ки истоданӣ бошен, работа менависонен ва аз ҳамун мигратсиони карта маълум мешавад ки шумо чӣ қадар миёстед ва ё шуморо изи ангушт мегиранд ё ин ки не. як ахбороти дигар оиди ҷумҳурии Ӯзбекистон ҷазои порахӯронро шадидтар мекунад. Ӯзбекистон тасмим гирифтааст ҷазои порахӯрону ришватдиҳандаҳоро сахттар кунад. яъне дар ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ хеле ки қонун ҳаст, чӣ хеле ки дар кодекси ҷиноятӣ ҳаст қайд кардагиян як модда, дар назди қонун ҳам порагиранда ва ҳам порадиҳанда ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешаванд ва дар ҷумҳурии Ӯзбекистон ҳам низ ҳамин гуна. Ба ин манзур лоиҳаи қонун таҳия шудааст, ки дар он ҳадди аксари ҷазо барои ин ҷиноят аз 15 ба 20 соли зиндон зиёд карда шудааст. Хабар медиҳад хадамоти Ӯзбекистон аз қавли раиси оҷонсии зидди фасод. яъне ки пештар дар ҳамин кирдоре ки дар Ӯзбекистон ба амал меоварданд 15 соли зиндонӣ маҳкум мекарданд ва айни ҳол ҳамира ба 20 сол мубаддал гардониданд. ришвагирандону порадиҳандагон дигар шартан озод намешаванд ва ҳамзамон ҳукми онҳо ба ҷазои сабуктар иваз нахоҳад шуд ва ҳукме ки нисбати ӯ шахсиятҳо эълон мекунанд ба ягон ҷазои дигар сабук карда намешавад. бародарони азиз, ин буд ахборотҳои имрӯзаи мо. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.